Азиз, як гапи дигам ногуфта монд. Тиктоки ман 1 миллион буд, 1 100 000 подписчик дошт. Хай, майлаш, шумо дар дастон кор мефармудин. Ӯ видеои ман, контенти ман, тиктоки ман гирифтагиам, полный видеоша ҳамаша удалить кардагиам, бар он тиҷика мондагиам. Ассалому алайкум, бародарои азиз. Нав видеои акай Берӯза дидам, намедонам чӣ бугум. Аллоҳи азиз худаш медонад, кия бузана. Я плейстейшн анамхемхе нишон додестам, ким чанд бор нишон додам. Плейстейшна ман қариб як ҳафта, 2 ҳафта дар хона гаштам, як бор дар хона надидам. Кани айпади ман, планшетам, кани ноутбук? Дар дасти иш, дар дасти уш. 1 миллион рубли барои бои ману ҳазбик нашидан дар дасти якай барон, 100% ман гарантӣ метам, дасти якай барон гирифт. Кани он пуло? 100 000 дига. Охирон бор Москва рафтем, 120 000 сомонӣ, ба тоҷикӣ 120 000 сомония дар картаи акай Шӯҳрат гурзондан. Кани он пул? Кани дига дига пуло? Ҳамаш дар дасти шумо. Аллоҳи меҳрабон медонад, кия бузанад, кия вай кунад. Ман ҳамин қасол ҳеҷ нагуфтам, ман ягон бадӣ накардам. Аллоҳ медонад, кира бизанад.